Здравствуйте, в эфире новости. 30 августа во Дворце нации основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон в честь 32-летия государственной независимости Республики Таджикистан вручил представителям различных профессий, имеющих значительные результаты в трудовой деятельности, государственные награды и премии Республики Таджикистан присвоил звание. Лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон поздравил присутствующих со священным национальным праздником 32-летием государственной независимости и отметил, что в преддверии празднования годовщины государственной независимости, награждения представителей различных профессий, в том числе представителей интеллигенции, государственных служащих и работников других отраслей, является знаком признания правительством построения нашей национальной государственности. Было подчеркнуто, что суверенитет и государственность позволили нам на протяжении более 3 десятилетий выполнять значительные работы по обеспечению прогресса и процветания нашего любимого государства. В ходе своего выступления глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, напомнив о верной самоотверженной службе отважных и доблестных сыновей, военнослужащих вооруженных сил и сотрудников правоохранительных органов страны, отметил, что весьма уязвимые периоды истории государства и таджикского народа они с честью и достоинством выполняли свой профессиональный долг и заслужили доверие и уважение народа Таджикистана. Президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, подчеркнул, что верное и самоотверженное служение военнослужащих вооруженных сил, других военных структур и сотрудников правоохранительных органов страны достойно оценивалось правительством страны на протяжении десятилетий. 30 август дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ба ифтихори ҷашни 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро супориданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳозиринро ба муносибати ҷашни муқаддаси миллӣ 32-солагии истиқлолияти давлатӣ табрик намуда иброз доштанд ки дар арафаи ҷашни солгарди истиқлолияти давлатӣ бо мукофотҳои давлатӣ сарфароз гардонидани намояндагони касбу кори гуногун аз ҷумла аҳли зиё, хизматчиёни давлатӣ ва кормандони дигар соҳаҳо нишонаи қадршиносии ҳукумат дар бунёди давлатдории миллии мо мебошад. Таъкид гардид ки соҳибистиқлолию соҳибдавлатӣ ба мо имкон фароҳам овард ки таи зиёда аз 3-10 сола барои таъмин намудани пешрафту ободӣ ва боз ҳам инкишофу тараққиёти давлатии маҳбубамон корҳои назаррас ба анҷом расонем. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон аз хизмати содиқонаи фарзандони далеру шуҷоъ, хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат ёдовар шуда изҳор доштанд ки онҳо дар давраҳои бисёр ҳасоси таърихи давлат ва халқи тоҷик аз уҳдаи иҷрои рисолати касбии худ ҷавонмардонаву сарбаландона баромада ба эътимоду эҳтироми мардуми Тоҷикистон сазовор гардиданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон таъкид доштанд ки хизмати содиқонаи хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, дигар сохторҳои низомӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат ба давлат ва халқи Тоҷикистон дар тӯли 10 солаҳои гузашта аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба таври сазовор қадрдонӣ шудааст ва имрӯз низ даҳҳо нафар фарзандони содиқи ватан бо мукофотҳои олии давлатӣ сарфароз гардонида мешаванд. Ман ба эҳсоси баланди ватандӯстӣ ҳар ҷавони мамлакат бовар дорам ва аз он ифтихор менамоям, зеро онҳо ояндаи ватан ва идомадиҳандаи фаъолияти насли калонсолон мебошанд. таъкид доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон. ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, соҳаи илму маориф, тандурустӣ ва фарҳангро аз самтҳои афзалиятноки сиёсати худ қарор дода барои беҳтар гардидани шароити кор ва сатҳи зиндагии кормандони соҳаҳои мазкур то имрӯз ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истодааст. таъсис гардидани ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ва дар таҳрири нав қабул гардидани низомномаи ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ барои олимони ҷавон ки дар соҳаи илм ва техника корҳои намоён анҷом доданд, аз ҷумлаи иқдомоти навбатии ҳукумати мамлакат мебошад. Мақсад аз сарфарозгардонӣ бо ҷоизаҳои мазкур дар амал татбиқ намудани сиёсати давлат дар соҳаи илм, маориф ва инноватсия бо роҳи авазмандгардонии олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ буда ба рушди фанҳои мазкур фаъолияти босамари эҷодии олимону омӯзгорон, баланд бардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа, такмили
усули таълим ва омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ аз ҷониби хонандагону донишҷӯён нигаронида шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки ҳар солгарди истиқлолияти давлатӣ ҳамчун ҷашни мубораку муқаддаси миллӣ ба густариши бештари худогоҳию худшиносӣ, ваҳдати миллӣ, ҳисси ватандӯстию ватанпарастӣ ва ифтихори ватандории тамоми афроди бонангу номуси Тоҷикистон, ҳисси ватандӯстию ватанпарастӣ ва ифтихори ватандории тамоми афроди бонангу номуси Тоҷикистони соҳиби истиқлол такону нерӯи тоза мебахшад. изҳори итминон карда шуд ки шаҳрвандони мамлакат дар оянда низ бо ҳисси баланди худшиносию худогоҳии миллӣ ва саъю талоши созандаву бунёдкорона барои ободии мамлакат ва боз ҳам баланд бардоштани нуфузу обрӯи Тоҷикистони азизамон дар арсаи байналмилалӣ талош намуда дар таҳкими сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва тақвияти пояҳои давлатдории миллиямон саҳми арзанда мегузоранд. баъди суханронии президенти мамлакат як гурӯҳи калони намояндагони фаъоли ҷомеа аз ҷумла кормандони касбу кори гуногун, аз ҷумла аҳли зиё, хизматчиёни давлатӣ, соҳаҳои ҳифзи иҷтимоӣ, маориф, фарҳанг, тандурустӣ, хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохтору мақомоти давлатӣ ки дар рушди мамлакати азизамон саҳми арзишманд гузоштанд, бо мукофоту ҷоизаҳои давлатӣ сарфароз шуданд. барои дастовардҳои баланди меҳнатӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ, рушди илму фарҳанг ва дигар бахшҳои иқтисоди миллии мамлакат бештар аз 200 нафар олимону омӯзгорон, шоирон, нависандагон, аҳли фарҳангу санъат ва хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии шоири халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии арбоби илм ва техникаи Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон бо ордени Сипитамен дараҷаҳои 1 ва 2, ордени Шараф дараҷаи 2 бо медалҳои ҷасорат, хизмати шоиста, шафқат, ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоиза ба номи Исмоили Сомонӣ ва ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2023 қадрдонӣ шуданд. дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, дигар хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ ва дастовардҳои баланди истеҳсолӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, як нафар бо унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, як нафар бо унвони фахрии шоири халқии Тоҷикистон, 2 нафар бо унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, як нафар бо унвони фахрии ҳофизаи халқии Тоҷикистон, як нафар бо унвони фахрии арбоби илм ва техникаи Тоҷикистон, 19 нафар бо унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, 20 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, 2 нафар бо ордени Сипитамен дараҷаҳои 1 ва 2, 7 нафар бо ордени Шараф дараҷаи 2, 25 нафар бо медали ҷасорат, 105 нафар бо медали хизмати шоиста, 7 нафар бо медали шафқат ва 11 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардида шуданд. ҳамчунин тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2023 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 12 нафар барандагони ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2023 гардиданд. ёдовар мешавем ки 18 марти соли 2020 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо олимони мамлакат бо мақсади ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта дар муассисаҳои таълимӣ ва беҳтар намудани сифати тадқиқоти илмӣ дар ҳамаи институту марказҳои илмии академӣ пешниҳод намуданд ки ҳукумати мамлакат барои ҳавасманд гардонидани олимону омӯзгорони фанҳои табиӣ ва дақиқи риёзӣ мукофоти махсуси давлатӣ таъсис диҳад ва ҳар сол 15 нафар омӯзгорону олимони беҳтарин бо ин мукофот сарфароз гардида шаванд. дар маросими мукофотспорӣ бо ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2023 15 нафар сарфароз гардида шуданд. дар анҷоми маросими мукофотспорӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳамаи нафароне ки барои фаъолияти пурсамар дар роҳи рушду пешрафти ҷомеа аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бо мукофотҳои олӣ қадрдонӣ гардиданд, самимона табрик гуфта бо итминон иброз доштанд ки фарзандони содиқи ватан минбаъд низ имконияту қобилияти зеҳнӣ, дониш
донишу таҷриба, маҳорату малака ва саъю талоши худро барои боз ҳам ободу пешрафта гардидани тоҷикистони соҳиби истиқлол, таҳкими сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуҳолии сокинони мамлакат равона месозанд.